Хуш омадем. Кори худмона сар кунем. Ҳо, ӯ телеграмда чиз мекунем, дар телеграма мисол ина и телефон майда, мисол ина и телефоном қати телеграмада медурян, ина телеграмам да, масалан дар телеграма медурян, айҷа шо бисм меояд. Ҳо, уже ҳуиш кардам, ҳозир где-то як не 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 наме 10-15 минут пас уже иншолло ба амри худо чӣ мешавад. Не, вале дигар уже чӣ шид, оз берун да берун берун да, оз гап мезанем иншолло. Мера акаҷонам, хоб, зинда бош ака. Даромад. Ва алайкум ассалом, алайкум салом, шерои нар. Ака, ҷамъ шенем, мо ҳаму бо кори ҳаррӯзара сар кунем. Зинда бош ака, хабар бигӯ ака. Ҳа, гап нест акаҷон, худо нигаҳбон боша, ҳамин дурундаем. Гап нест ака, майлиш кун. Салому алейкум. Ва алейкум салом, алейкум салом, бародаро. Эй, хушумен навиштам. Зинда бошен, шерои нар, зинда бошен. Гап то надорам, просто от души гап то надорам. Ма як якум одам китоба мада парта. Э, ма тра 10 китобат метумед, 10 та. Шербачо, шерои нар. Так, ака, ака, граница мерам. Граница мерам, чико кан дар курс? Шери нар, бугӯ, чико кунам? Бародарҷоно, чӣ хеле ки гуфтем, чӣ хеле ки гап задем, чӣ хеле ки мо гап зем, бародаро, мо дар иҷа алҳамдулилло расчёти 13-14 ҳазора гирифтагием, расчёти 13-14 ҳазор. Шумо просто лайк мемонен. Ма айни ҳол дар магазинам, дар магазин қарор дорам, бародарҷоно. Ҳамун бозии пешина, чӣ хеле ки гап задам дар прямой эфир, гуфтам ки бародаро, намихел ина омадем, саршкем. Худо хоҳад, рӯзи шанбе бозор бо ждать кунем, ки бо вообще зури бача лангари созӣ, иншолло. Саид, алҳамдулилло, бародарҷон, шумо хубен? Ва алайкум салом. Фирдавс, салом алейкум. Алейкум ассалом. Салом, бобои лангари. Сиёвушҷон, алейкум салом, ака. Ассалому алейкум, бобои лангари, ман мухлиси мухлистам, ака. Созӣ, беҷои корам. Масъалаи ҷои кор, бародарои азиз, проблема нест. Масъалаи ҷои кор, иншолло, ба амраи худо тайёрем. Масъалаи ҷои корда, яъне ки дастгирӣ мекунем без проблема, ширинар. То есть ман масъалаи ҷои кора, бародарҷоно, на днях мемонам. Монтаж рафтеста, иншолло, ба амраи худо мемонам. Хуб тамошо мекунем. Шербачо, фақат лайкот на лайкам заден, уста уста занем, ки ҳам як где-то як ним соат хотя бы эфир мо мешава. Ман комментора, как ҳар вақта, комментора ҷавоб метам. Ва бародарои азиз, агар ки бихоҳен, ҳозир иншолло ба амраи худо дар иҷа чӣ мекунем, рӯзи шанбе ё ки бозор, рӯзи шанбе ё ки бозор, бародарҷоно, расчёт гирифтагием, расчёт гирифтагием. Шерои нар, чӣ хеле ки гуфтам, як бародара ё ки сари форма мекунем, ё ки сумша мепартоемаш. Лангули, лангули, зинда бошӣ, бародар. Ма ин ҳами лангули ту, ин ҳами чизе ки бигӯен, ма ҳамо ина душмон кине, чизе ки маъқултона. Зинда бошен. Бобои лангари, 1000 рубл да картам партен. Гап нест, ҳозир бозира бириди, гап нест. Ришта гирифтӣ, ба раққосагӣ гузаштӣ. Хай, аги бародар раққосамон мегена ки хай, ҳамин хела. Хай, чӣ кор кунем, ака? Мошин ҳастай? Масъалаи граница ҳо, бародарҷоно, ма номертон ҳозир мегӯм. Так, шерои нар, чӣ ба не, ҳозир ма, бародарҷон, бародар, бигир, номра бигир. Ҳозир, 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 ҳозир. Ма, бародарҷон, номра бигир: 999 891 75 50. Граница, шернар, зангш биза, любое время мегира, мебарад. 999 891 75 50. 999 891 75 50. Шери нар, гирифтӣ? И масъалаи граница, бародара занг биза, иншолло, ба амраи худо мегирам. Бародарҷоно, масъалаи кор. Бобои лангари, духиҳои ай чанд то чанда? Бародарҷон, акай Сиёвушҷоном, ҳозир ман ҳамаша ишон метам, ҳамаша шери нар ишонтон метам. Просто як обзор мекунам, и магазина ишон метам, ин номра ман мегумтон, бародарҷоно. Мақсад номерда занг бизанед, смела, бародари азиз, иншолло ба амри Худо кортона буд мекунанд. Ба ҳамон хотир биромем, ки бародарҷоно, 14 000 да подарка тайёр кардем, ки кадом бародарда биғалта. Ина уже ногуфта, алҳамдулилла, чун лайкора мондестанд. Барои ай шумо дастгирӣ, ай мо пеш рафтан. Лангари, ту шери нари, ба пеш, зинда бошем, бародарҷоно. Ису усу камкам мерам, ма ишонтон метам да, шербачо, ишонтон метам, шерои нар. Мақсад, номер помер ҳамаш хати подаркара бигирен, подаркара просто бигирен. Наброен аймиҷа, наброен, ма дар ҳами ҷаем. Так, шерои нар, шербачо, ҳозир, ҳозир, бародарҷоно, ҳозир. Так, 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 бародарои қандам, бародаро, подписаться кунен, лайк монен. И коре ки мо кардестем, иншолло, ба амри Худо, ҳар шав дар канали ма ждать кунен. Иншолло, агар ягон мусибати сахт нашава, ягон марг мурда нашава, ягон чиз нашава, бародарҷоно. То есть дигар шумо метавонед, ки любое время эфири мара ждать кунем, бародарҷоно. Дигар шумо метавонед, ки любое иногда. А шерои нар, рафтем. Так, ҳозир, бародарҷоно, ҳозир период. Ака, ягон шерои нар, шумо ҳозир бестен. На, бача, шумо чӣ кор кесен ҳозир? Так, алейкум салом, шерои нар. Ҳозир ман дар саволои шумо ҷавоб метам. Душмонкуноша пеши маро ки гап нест. Салому алейкум, салому алейкум, салому алейкум, ба пеш, бобои Лангарӣ, зинда бошӣ, шери ало. Э, ало баракатом та. Гап нест, бародарҷоно, гап нест, гап нест. Шерои нар, акай шерм ҳамин ҷаи. Добрый вечер, вечер добрый, шери акай Ҳамадонӣ. Бародарҷоно, уже ман ногуфта худаш лайко, алҳамдулилло, рафтестай. Бизанен лайкотон, ака, лайкотон бисёр шава. Шерои нар, лайкотон ки бисёр кишид, иншолло, ба амри Худо, эфир гарм мешава. Эфирда ана, Худо хоҳад, бародаро меоянд, медроянд, биёянд, иштирок кунанд, ака. Салому алейкум, акай Лангаре, ҳаму шер табихон як бор. Кадом шер ма, бародар? Мара закрепит, закреп, закрепите, закрепит ки саломи мара ҳама бина. Куҷо шуд ҳозир ҳаму приветта? Ҳаму приветта закрепить кунам. Бобоиш, чӣ ба реша гирифтем, бародарҷон? Документ кардам, ман дар паспорт супоридам. Бароям қадар паспорт камӣ кардак, зан ва паспортна пок зай, сари нав кардам. Бароям қа а бӯи ҷӯи миллиона, и бӯи ҷӯи миллион шери ман нестай. Эҳтиёт кунед, шербирор бог. Так, закрепить сообщение. Эна, шерои нар, бизанен, ака, лайкотона, бидроен, бародарҷоно, ҳаракат кунен. Коро чикапуки аёз, эй, коро чикапуки, чикапуки, коро чикапуки. Бародарои азиз, бародарои муҳтарам, нигаҳ кунен. Бисмилло, сар мекунем, бародарҷоно, ай пай кор мешем. Так, так, гоз ма подаркаи шуморо як пакета тайёр мекунам, чётко, хушрӯ. Каседа ки биғалта, шермардо, каседа ки биғалта, ҳоз подаркара ма тайёр мекунам, бародари азиз, шумо бинен. Чӣ гуфтем? Саломат бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, бародарҷоно. Всё в точку, бигардам то шерунар, гап нест. Ака, номрои Номрои границара те ки нигаҳ кун, Муҳаммадҷон бародар, номри граница, бародари азиз, так, номри граница метима, чиба не, брат, ма номри границара бигир: 999 891 75 50. Эна номри граница, номри границара бигир: 999 891 75 50. Номри границара бигир, занг бизаг, братанам, покиза корборта мебина. Ман хизмат кардам, хизмат кардам, хуб кардам. Шерои нар, поделиться кунен, по-братски ба пеш. Зинда бош Тоҷикистон, Ӯзбекистон. Акалары, укалары, хуш келавсиз. Акалары, укалары, хуш келавсиз. Бародарои азиз, номеро барои мақсад, кадом бародарое ки бортон дар корай, бор мегӯянд, ягон чиз роитон кунанд, заказ, бародарои азиз, номерои ҳамин магазин Золотой вода: 926 856 14 15. Акай шерм, ҳамин номра бинависон, ки закрепить кунем дар ҳамиҷа, чтобы барои бародаро як скринш мекунанд и дар коршон айда. Бобош, ҳама байни блогерода ту бо дигаи ба пеш. Зинда боши, ака, Алло баракатта, гап нест. Зинда боши, ака, Алло баракатта. Акай шерм, ҳамиҷаи? Акай шери Ҳамадонӣ ва акай шери Ҳамадонӣ, иҷа магазини Хитай қариб не. Акай шери Ҳамадонӣ, зиндаву сарбаланд бошед, бародарҷонон. Шумо ҳозир мебинен, ман подаркара туғр мекунам, фақат лайкот набзанен, просто поделиться кунед, ки чтобы бародарҷоно паҳн шавад. Ҳо, акай шерам, номрора бинависон, закрепить кунем номрора: 926 856 14 15. 926. Ҳозир ман шерои нар покиза комментариятотон намехонам. 926 856 14 15. 926 856 14 15. 926. Бинависон, чӣ наменависем? Чӣ ҳо мегӯй? Бинависон. Шартҳои бозиро фаҳмон. Шартҳои бозӣ, бародарои азиз: просто лайк мемонен, ҳамин эфир паҳн мешава, халос. Просто лайк монен, бародарҷоно, барои шумо подарка кардагиай. Чӣ хеле ки су монда будем, бародарҷоно, чӣ хеле ки су монда будем, айнан ҳамун чиз ворем. Ҳозир интересиш дар ин ҷай, бародарои азиз, барои ҳозир интересиша хуб мебинем да. Ака шерам, нависондӣ? Лабай, ака. Ва алайкум ассалом, акаҷон, алайкум салом. Чӣ хеле, ака, чӣ хел барои Тоҷикистон бор фиристондан, ака? Не, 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 мода нест, брат. Иҷа, иҷа бор дорӣ? Акам перепутать кардай, акам перепутать кардай. Бародари азиз, тел, ватсап ҳо. Бародари азиз, номрое ки нависондагием, амира байништа хеле нықтача нықтачамон беҳад зур мешавад: 926 856 14 15. Бале, 856 14 15. Бале, акай шерам. Бародари азиз, 102 та лайк шид, 102 та лайк. Хуб, 102 та, бародарҷоно. Ака, чӣ хеле сези, ака? Хуби, тинҷи, хӯрако хуб, ама тинҷ, алҳамду. О, эфир кардисем. Апай Мариям, хуш омадӣ, апай Мариям. Анна э ами апай Мариям бо курош дигар даухе. Акай шер, та ҳами ку ҳоз меоя, ҳоз меоя. Акай шер, та намешай, та нашидӣ, та ҳами хедат шериву не, ки курош шерона нест. Акай бобоҷон, хуш омадӣ. Бобоҷон 88, хуш омадӣ. Удачи, удачи. Зинда бошен, зинда бошен, зинда бошен, шерина. Марьям ози. Марьяма блок карда наметонем. Марьям, апай Марьям ку намедонем, бачалок нарай, модай ма рости гап намедониш, бародаро. Яке аз подписчикои пешина и пешинаи май. Тош такси, хуш омадӣ, бародарам. Хуш омадӣ, шеринар. Яке аз модераторои пешинаи пешинаи ма ҳай. Шеринар, сози корот баро. Алҳамдулиллоҳ, бародарҷон, шумо хубен, тенҷен, кор бурама хубай, тенҷай. Зинда бошен, шерина, зинда бошен. Россия сила, Россия сила, Сергей. Сергей Юревич, Россия сила. Вот. Бародаро, ҳами ҳози созай, ҳами связь систи накеста, ягом чӣ накеста, бародарҷоно. Связь чётка ҳай, бародарои азиз. Бародаро, 217 та лайк шидай. 217 та. Шумо медонед? 217 та. Ғолиби бозиро чӣ хел муайян кунем шумо, ака? Шеринар, ғолиби бозӣ ин ҳамиҷа. Ина нигаҳ ки, бародарҷоно. Ғолиби бозӣ ин ҳамиҷа мешава, ман ина мегумтон. Ина ман медром дар канал. Ина канал гиҷо шид? Бобой Лангари ҳозир. Так. Ина дромадам, бародарҷоно, ина ҳаста. Ина бигардамтон шерои наре ина охе. Ина. Ина дидем, бародари азиз. Ина овози ҷамъият. Бародаро, ин ҳамиҷа кадоми таки қапидам, ин ҳамихел. Не ки ман аз пушт нигаҳ намекунам, бародаро. Ман телефона ин ҳамихел мекунам, ин ҳамихел мекунам. Ҳами бародаро, связь соз аёхи. Хай, ман рафтам Питере, қарор биши, вале ту куҷо сароси ман як минут бест. Ҳозир чӣ хел шид, соз шида? Марьям боз мега блог мерай. Бобои Лангари, ҷавоб те доруи барои сиёҳ кардани мӯи сар. Ҳозир ман ишонат метум, шеринар. Абдулҳамид бародарҷон. Абдулҳамид бародарҷон, дору барои мӯи сар нест, бародарҷон, неки ҳаст шампун. Шампуне ҳастае ки барои мӯи сар, бародарҷон, барои мӯи сара, яъне ки сиёҳ кардан. Эна дидӣ, бародарҷон? Шумо связь гара ин истиста. Бародаро, ҳами связь чӣ хелай связь? Связь чӣ хелай, бародаро? Мечаспи, ака. Часпидестем? Субҳаналлоҳ. Ман ҳами вайфай шумо қадр омадам. Прямой. Бародаро, вайфай мекушем, биё. Ман вайфай қадр омадам ки может гуфтум шава. Бародаро, ку нигаҳ кунен, мақсад и хел чӣ хелай. Ман уже чиста киштумаш. Ку и хел чӣ хелай, бародаро? Часпид, соз шид. Ҳозир соз шидай, бародаро. Бародаро, ҳозир созай. Созай. Тогда соз ки боша, шерои нар. Шерои нар, мақсад чизе ки барои интерес, чизе ки интерес не, бародаро, шумо метавонед ки бинависонед. Ахи, подаркора бигир. Так пакета ҳо, ман чтобы бачаро чӣ кунам? Я пакета ҳо, чтобы ман ишо шом то ки бугум. Чтобы бугум шом ки инами пакета. Симура назан. Ҳозир бародаро ишонтон метем, ҳозир. Дору барои простатит дорен. Ахи, аю дору омагия? Аз ӯ шомагӣ нестай? Ай унош ҳастана? Биё ишон метем. Ҳо, бародарои азиз, дору барои простатит ҳастай. Ман ҳозир ишонтон метум шеринар. Ҳо. Бародаро 500 та. Мо бисёри бад намегем. 500 та лайк шава, шероинар тамом. 500 та лайк кунен. Всё тамом бародарҷоно. Ҳамаша мондӣ? Бо чи чизра фаромӯш кардем гап? Ҷои нуму ҷой. Э бача, э мардакои хуб. Эна. Ма ина ҳозир мегирам дар дуруни пакети шумо мезанамш бародарои азиз. Дар дуруни пакетон мезанамш и барои шумо подарка ҳай. Ҳамин китоби Қуръон бисёр гуфтаистанд. Як китоби Қуръони дига биёр. Як китоби Қуръони дига биёр иҷа. Пакет калонтар нест ахиҷо? Ҳастай калонтар, ҳа? Биёр. Бародарои азиз, эна шерпаланго. Як пакети калон биёр ки ҳамин амонат ҳамин хел дода бурда шаванд. Шерои нар, лайкора бизанед, лайкора ҳаҷара ҳуҷурш кунен. Бобош ҳамун доруи ма чӣ шид? Доруи ту ҳаста, бепарво. Доруи тура биё ман мошин ҳамин хел намегирам метумад. Фони ақиба алиш кун. Фони ақиба алиш кунам, рост мегӯё. Так. И хел чӣ хела ака? Ака и хел чӣ хела? Ку бинависон? Не, не, мумкин нест охи. Вақте ки фони фонди ами ами чӣ мезана ку чӣ мешавад? Мақсад YouTube қабул намекуна ҳо. Чӣ хелай? Ака Сайҷон, ин хелш кунем чӣ хелай? Ку чӣ кун? Адреса гап за. Ҳозир дар метро Марино. Метро Марино да ака. Якум этаж амиру пару лето золотая вода охрана рабочая магазин золотая вода нишон. Уважаемый менеджер, ку нигаҳ ки чӣ хел шид? Э, фаҳд шумо накун ношигирд бишава. Не боло бурой, боло бурой. Фони Золотая вода магазин нишон. Фони як лухт боша, халос тамом ша. Ака и фони иша ба фикрам ки мумкин ки ягон чӣ мекунам. Акай Сайҷон, дофари дига мақсад вай мекунем хушро ки и дофаракаш мо уже мо еле-еле успеть кардем да ба ӯ хотир ҳозир ҳамин хел чӣ хелай намешава. Ҳозир ҳамин хел кунем чӣ хелай намешава. Доруи хона мерам надорӣ? Дорам, сағира метумад ҷош намехези мерай. Меша. Ҳо, ана мира ҳозир ака ҳамин хел мекунам. Худо хоҳад ба дигар шад чиз мекунам. Мо уже хидмам хит кам ки барои чӣ топ нанағалтидестай. Фаҳмидам. Риш ки ҷо шид, реша ҷура ҷазакаллоҳу хайран шид. Бародарои азиз, ана аки шумо гӯш кунед. Ҳозир ман меорам ишонтон метавам. Бар СМ Шарипов саломат гуфтеста. Саломат боша, саломаш бугӯ. Салом алейкум ака Лангари. Ва алейкум ассалом. Тоҷикистон такси ҳастай меёбем. Рӯи бародаро фақат рӯи экран дай ами д бор бизанед халос. Ами д бор болои экран да биза и всё тамом. Акай шер. Та ҳами чӣ кестай, ҳа? Акай Сайҷон, ҳамира бинависона рӯи экран да ду бор се бор бизанед, баъд ҳамин номери телефони гуфтагӣ марам бинависонед ки бародарое ки мақсад чизҳое ки дар коршон мешавад номрора просто бигиранд, метавонанд ки любое время WhatsApp да бинависонанд, иншолло ҷавоб метаҳанд. Ҷавоб намети, ҷавоб метам. Боря 08 ма зорам мекунам худшона канали мада мереза лайк. Бародаро ки ҳо инак мегумад 926 856 14 15 926 856 14 15. Ҳаминҷа агар нигаҳ кунем бародарҷоно, сарш мекунем мақсад ай миноксидине ки барои риш бировардан бародарҷоно 25 фоизаш ҳастай. 25 фоизаш ҳаст бародарҷоно, ҳастай 5 фоизаш ҳаст бародаро, ҳастай 15 фоизаш бародарои азиз, ҳастай 15 фоизаш. Вот бародари азиз, номеро 926 856 14 15 смела метонем бародарҷоно занг бизанем бародарда, иншоалло ба амри Худо мегира роитон мекуна. Вот бародарои азиз, бародарои азиз, падаракае ки ҳозир ма касе ки кадом бародаре ки палучатш мекуна, ана миай. Мақсад аки падаркара бояд шарт нест ишон мути, хай медидагиш мебинаш, иншоалло ба амри Худо худаш ҳамин оддихош медра. Барои ай шумо чӣ мерава бародарҷоно? Ай шумо фақат лайк, ай шумо просто лайк мерава бародарои азиз, и халос тамом. Ина падаркатон ина тайёрш кардагим, ина э мардум, ина тайёрш кардагим. Масъалаи Азарбайҷон чӣ шуда нест бародар Абду, масъалаи вай бародари Азарбайҷонда мо шерои нар, мо аз ин дурун биромадем, мо аз ин дурун халос шидем. Бачаҳо мақсад наёмадан қатъи эфир кунанд, яъне ки аз ин масъала ма халос шидем бародаро. Бояд ман ҳамин рӯз видеоша мепартофтам, мутаассифона нашид. Может пага партом, худо хоҳад шумо мебинед. Зинда бошен шерои нар, зинда бошен, гап нест. Бародаро, шахсонед ки аз номи ма занг мезанен, аз номи бобои Лангарӣ занг мезанен, чизе ки харид мекунем. Ина ингаке бародаром же омадан. Алҳамдулиллаҳ, ҳама хуб, нағзи хуби пура хуб. Шерои нар омагиян. Бародарои азиз, шахсонед ки чизе ки боша набоша, чизе ки боша набоша бародари азиз, кадомиш ки меоя, яъне ки харид мекуна бародари азиз, бе пул духи падарка кардаш мешава бародарҷоно. Бародарон, номери телефон поёнда мондагӣ 926 856 14 15. Як духи падарка ки чиба намекунем, гап неста. Панҷ духи чотки аз номи Абдураҳмон. Ака ту серьёз нагуфтеста, субҳоналло. Ака ӯ номром да занг биза, ман мевардорам. 926 188 647. Акам дар ин номро занг бизан. Акам дар ин номро занг бизан 926 188 647. Ахи 926 188 647. Бародаро нигоҳ кунед ки оз инҷа бо чӣ гапи дига мешавад. Ози болои дуруни падаркада бо чизе ба фикр меояд. Ин номрам да занг бизаг акай Абдураҳмонҷон 926 188 647. Ту мара просто бигӯ ки мисол духи то чанд сума, ту мара бигӯ ки духи то чанд сума, ма ҳозир пеши бародаро да мегирам мемонам. Бародаро, шумо ягон сум пум наметен дар иҷа. Бародарҷоно, шумо ягон сум пум наметен, просто канала поделиться мекунен, халос. Алло, алейкум ассалом. Алейкум салом. Алҳамдулилло, шумо хубен, тинҷен? Чӣ хели ака? Гап нест Шерина, чиване, гап нест. Не брат. Тамом Шеринар, гап нест, ҳозир эфир даем, иншоалло чӣ мекунем. Хоб ака? Хоб, гап нест Шеринар, гап нест. Хоб, ман. Ҳака лангари соат чандай дар ҷои шумо? Соат 21:07. Так, анами номер да, ака Абдурахмон, ҳо, анами номерам да занг бизан ҳозир. Просто номерам да занг биза ака. 926 188 647. Ҳо ака, анами номерам да занг бизан. Просто номери дастам да прямой занг бизан, ҳозир чиз мекунам мевардорамаш. Лангар додар савол да ҷавоб надодӣ ку? Биё ака бурдига бинависон ҷавоб метим иншолло. Е бобои лангари ҷавоб те. Биё шерои нар ҷавоб метим биё. Бародаро номрои илтимос номри магазина ман мондагиям бародарора ғам натед. Мақсад чизе ки дар кора шумо смела метонед ки зангш бизанед бигирен. Ай хел шерои нар номрои май на 926 188 647. Ака рафтӣ ҳа? Худо нигаҳбонат, хуш омадӣ. Хоб акаҷони ман. Хоб шери нар гап нест. Малеш хоб. Зинда бош. Алло. Алейкум алейкум салом ака, алейкум салом. Овозат беҳад безеба, шернар як ҷой соз бира. Беҳад овозат пастай. Бобои лангари мошини фурӯшӣ дорам, срочно нестай мошинхар. Шернар дар чин бибро иншолло ба амраи худо ҳалш мекунем. Ношукри душава қади чизи нависондагид. Додар барои чӣ ҳамин хел ришқати нуронӣ будем. Аки хай бародаро барои документ кардем, хай гирифтем, чикор кунем шернар. Шумо медонед ки масъалаи документ хати бародаро намешавад. Дору барои сиёҳ кардани мӯи сар ҳастай. Абдуҳамид Абдуҳамид Алиев, Абдуҳамид Алиев ака, ҳо ҳастай, яъне ки шампуна шумо метавонед ки смела номерои 926 856 14 15 да занг бизанед ака. Ҳо. Не. Бирафтам. Ҷавобшон додӣ рафт? Бугӯ ака ғамонати мо ҳам дер омем ки шумо ғамона. Бародари дар торговый центр даем омагим иш ҳайси меоя, иш ҳайси меоя. Тага чӣ хеле? Чӣ хеле тага ҷон? Сози хубе? Подписчикоро як бугӯ чӣ хелем привет шо мугӯ? Салом алейкум. Ҳама созе мугӯ? Тамом гап нест. Ассалому алайкум бобои лангари ном ба ном нома бигӣ баъд салома алейк гир ака ки фаҳмем да ма гап задистӣ. Лев Лев Волков лабай акаҷон, Лев Волков акай Абдураҳмонҷон бародари қандам. Акай Абдураҳмонҷон дар чим занг биза акай Абдураҳмонҷон? Акай Абдураҳмонҷон бародари қандам дар чим занг биза ака? Бародари азиз 205 та лайк заден, субҳоналлоҳ, э бача ҳичи накардестен. Соат уже 34 минут, дар 34 минут 34 минут шерои нар 200 просто болои экран да ду бор се бор биза шер нар тамом халос иншолло ба амраи худо корут ҳам ҳала. Ира вайфайта включать ки ахиҷон. Шерои нар просто бизаниш тамом. Лангари рӯ тасафед ки вақта накиши не сагара намекишим хидмат. Рӯи экран да ду бор се бор ҳам хел биза тамом бародаро. Эй шерои нар ина падаркотун ина эй а бача ина ай ҳами гирифти ҳами зангт мезанам ку бародар падарката палучат кардӣ бо иншолло ба амраи худо хел зангт мезанам хатит гап мезанам. Э наркала дига зурӣ. Алҳамдулилло Абдуҷалилҷон, алҳамдулилло бародарам, алҳамдулилло. Созиш кардӣ ахиҷон? Так лангари брат. Лангари мезани як ба як. Хуршед ҳами пир шидем ака дига ҳами мо ҳами пир кишидем баъд ҳа дига медавем мебизанем. Ҳа? Амо ана мо акай мара. Акай Абдураҳмонҷон. Шери нар, алейкум салом, чӣ хеле ака? Сӯзи хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, куро чӣ хеле ака? Не, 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 чиба 926 800 не 856 856 14 15. Ин номри магазина, а номри худам 926 188 647. Не 965, субҳаналлоҳ, 965 965. О ҷон акам. Панҷ та духин ҳами девона девона аки қиматаи просто без коробкая яка, фаҳмидӣ? Хоб. Панҷ та духин, панҷ та рексона, 20 та соуно, ина хеле оригинал докторский, ина айнои ма сарште. Ҳозир? О, чӣ бале? Ҳозир ид дар киҷоан ин чизое гуфтагӣ? Лаба ака. Дар хонамай, дар хонамай. Хоб ака. Не. Дар хонамай. Ака духи бисёра, як 60 дона духи мондагиай ҳозирашда. Ҳозир нигаҳ ка ака, ҳозир бесак. Ака нигаҳ ки мара дар WhatsApp-м бинависон, ҳал мекунем. Хоб ака? О, дар WhatsApp-м бинависон, ҳал мекунем. Хоб. Тамом ака, ту мара дар WhatsApp бинавис, ҳал мекунем. Акай ма. Э акай ма. Тамом, ман хата фаҳмидам, ман хата шунавидам, шери нар. Ҳозир мо и кормона мегзаронем, ана кори худат меоем, кори худта ҳал мекунем. Чӣ гуфти акам? Ака Абдураҳмон. Мегӯм ки ҳозир бозии акара мегзаронем, и кора буд мекунем, худат меоем, иншоалло ба амраи худо кори худта мебинем. Чӣ гуфти акам? Ҳозир қатъи ҳамиё? Тамом шид, гап нест ака. Тамом. Шид, хоб ака, гап нест. Ма дидам ака, ма дидам ака, дидам, дидам ака, тамом. Хоб ака, майлиш, хоб. Хоб, хоб, гап нест. Бародарои азиз, бародаро, шунавиден, ин ака занг зеста ки мега ки субҳоналлоҳ, чанд та панҷ та духи як дунё кимчи гуфтеза ки бо айноми ма бимон. И камтар дигар ҷо даҳай даҳай ҷа нест, иншоалло ба амри худо ҳалаш мекунем, бародари азиз. Ишане ҳал мекунем. Мега духои қимат қиматанд. Қиматанд. Субҳаналлоҳ, мега духои қимат қиматанд. Бародаро, шунавиден, хай иншоалло ба амри худо ин падаркара коми бизана ба номи худо, бародаро. Лангари мада духи равон кун. Гап нест, шеринар. Чӣ гапай нав иҷо омадам? Прическара алиш кун. Алиш мекунем иншоалло ба амри худо, ришм камтар бидава, пок гиза кал мекунем насиб боша. Пок гиза. Ришма кабуд мекунем. Дар чӣ? Дар кун? Бародарои азиз, ин номрои 926 856 14 15, бародарҷоно, номрои магазин ани мардака, дигар чиз напурсен, илтимостон мекунам. Шерои нарз, илтимос ва илтимостон мекунам. Ин номро номрои магазина, бародаро, барои риш. Ӯ худаш ҳаме бор мебарад, мезана, меорад, а? Бор мебарад, меорад. Бародарои азиз, бародарои азиз, нигаҳ кунем. Нигаҳ кунем, бародарои азиз. Просто лайкакотона бизанен и всё, тамом, ин ими қадар. Ака лангари, шумо аз клубин. Ҳоҷи Ҳакимов, айғарам. Айғарм. Хелас ака. Ма ғармиям. Шерои нар тоҷикем, главный тоҷик бошем. Лангари. Лангари ҷураҷон бас кун шернар гӯйта шернар нагӯ хайр на биё бародар мегӯ ак хай омӯхта шидагем бародари азиз дига ҳами хел рафтагем бародарҷоно ман ишонтон метам нигаҳ кунем бародарои азиз ин намуде ки мебинем бародарои азиз силта нависондагия дидем бародарҷоно ин мақсад барои иммунитета баланд карданай бародаро ин намудшам ҳастай нигаҳ кунем ин намудшам ҳаст бародарои азиз иҷа ҳастай ҳастай бародарҷоно дорувое ки барои мисол ина хоҳаро мефаҳманд ира апай Мариям ҳамиҷа бинависшон и женский порода да дар кор мешавад да мақсад кадом медад ки дар корам бародарҷоно кадом медад ва бародарои азиз масъалаи касали давленида ҳастай масъалаи гаймарит масъалаи бародарое ки мақсад зрени чишмшон суст аст дар иш ҳастай бародарҷоно мақсад иҷа чандин намудо ҳастай ва барои риш ҳастай бародарҷоно ҳозир бародарое ки стройка кор мекунен фарқш нест кадом бародарое ки воспаление доранд свечаҳо нигаҳ кунем бародарҷоно беҳтарин свечаҳо ҳастай бародарҷоно метавонен заказ кунем бародарое ки барои вес гирифтан метавонен аз ино заказ кунен як намудаш ду намудаш се намудаш чор намудаш а и барои мақсад занҳода беҳад хубтар аст да бародарои азиз ҳамин занг бизанем бародарҷоно мақсад мефаҳмонатон да так что шерои нар ин намуд покгиза ина рафтагиай ва дар и тарафаш бародарҷоно покгиза духиё омагиянд диден ҳо на ҳатто улава рафтагиай мақсад иҷа китобои Қуръон ҳастай бародарҷоно метавонен заказ кунен смело ҳозир ман иншоалло ки бародаре ки дар иҷа ҳозир призда ки биғалта насиб худо хоҳад покза дар иҷа китоби Қуръоншо ҳам рӯӣ мекунем эна бародарҷоно диден ин намуд ҳаст бародарҷоно духиё дар иҷа инаи падаркаи хитонай бародарҷоно диден ина падарка ҳозир кадомида ки ғолибият шава бародарое ки барои мӯи саршон мереза бародарҷоно шампун ҳастанд ин намуд шампуно ҳастанд ина шампунои зард бародаро диден ин намуд шампуно ҳастанд шампуное ки ҳастанд ки бародарҷоно мақсад барои яъне ки барои мӯи сара сияҳ кардан бародарҷоно ҳаст ин намудаш ҳастай диден шероина ино ҳа зураш инай ҳа э ака мега ки зури зураш инай не ино барои мӯи сара чиз кардан беҳад хубай да ҳо так что бародарҷоно лайкотона бизанен беҳад запихи хуб доро так что бародарҷоно шумо метавонед ки смело лайкотона бизанен ҳозир ҳозир лайкотона бизанен 270 та шид ман мегум тон ки бародаро чанд та шид чанд та нашид ҳамаша мегум бепарво айни ҳол бародарҷоно 270 та задагиен просто як бор ду бор ҳамин болои экрана мезанӣ тамом бародарҷоно دقيقة دخلت دخلت السلام عليكم وعليكم السلام دخلت. Смотри, снимает. Валейкум салам. Прямой эфир, да. Да, Чё, кто там сидит, брат? Да, здесь, да, разные, да. А это что за сеть вообще? Свет, да. Не-не-не, это сеть, как называется? YouTube, брат. YouTube? Да, YouTube. В YouTube прямой эфир можно? Прямой, конечно, брат, да. Ничего себе, не знал. Понял, понял. Инҷа бародаро омагиянд, мақсад бародарои азиз. Дидин? Шерои нар 281 та шид. Ҳамин болои экран ду бор, се бор мезанем. Акай лангари сараш ки бозира. Бародарҷоно 286 та задагием. 500 таш кунен шербачо. Бабача ма бигум гап нестай. 293 та шерои нар. Лабаяка. Меша, Рамат, шумо сози нака, хубе. Лабе. Хоб ака. Маҳмуди, Милоҷон, дар дамадет қапидагишан. Ака нига ки ҳозир ман як номрат мепартом, ҳозир ман як номрат мепартом, ака зангш мезанӣ, бугӯ ки бо лангаре гирифтам, ҳам бародаро дар мо аэропорт хизмат мекунанд. Агар ки тонистанд, тонистанд, ки натонистанд, шернар ҳечи гуфта наметонам. Мешава, брат? Хоб, шернар, ҳозир ман номрора мепартом, Самир ном дора. Хоб, брато, ҳа? Хоб, гап нест. Ҳозир ман чӣ мекунам? Ами хел бес. Ман ҳозир ами хел бес номра бугум. Брат, пусть завтра, иншаллах, выбор будет. Там, наверное, все будет разное. Ҳозир, ҳозир. Ну, то, что есть, да. Алейкум салам. Ҳозир, ҳозир, бародарҷон, ҳозир. 908 916 916 484 81 29. Номаш Самир. Ҳо, шернар зангш биза, бугӯ бо лангара гирифтам, чӣ роҳаш ҳастай бугӯ. Хоб, бародарҷон. Хоб. Федя Фархоре, ака дар чим занг биза, дари занг биза. Так, бародаро, чота чӣ хеле ки комментариётон набуромадест. Ман ҳозир ай сар чиз кунам, шеринар. WhatsApp, WhatsApp, шеринар, WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp ша занг бизан, ака, ишона ба он худо ҷавоб медиҳад. Хоб, хоб, ака, майлиш, хоб. Бародаро, 305 та. Шеринар чӣ ба чӣ нашидиста? Комментария ишон надодиста? Это не вредно, брат, это не химия. Вот это, да? Да, да, да. Там, смотри, 7 или 8 государств. А, то есть отключено сообщение. Ҳозир ҳуиш мекунем, шеринар. Ҳозир. Так. Одну штуку попробуй. Ну, брат, когда принимаете, 3 дня ничего не надо такой вещи принимать. Это на самом деле хорошо. Подожди, после него 3 дня нельзя? Да, да, да. А если ее будет принимать по одной штуке, все. 3 дня он действует. 3 дня? До 75 суток. Сколько стоит? 1500, это... Вот это, да? Вот там, нет, да, там поль... Як, блин, ну что-то чхелики. 14 или, не знаю, сколько штук. Просто это... Сообщение шуишит, бародаро? Это там ничего нету плохого. Просто он конкретно... Сообщение хуишит, бародаро? Тебе не нужно, брат. Все, поехали. Как он смотрит? Давай, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Давай, ладно, брат. Ладно, алейкум ассалам, брат. Подписчики, подписчикам салам алейкум. Алейкум ассалам. Ладно, брат. Спасибо. Ма, айхрат бада телефон. Бародаро, чё-то сообщение шумо ишо надодеста. Чӣ ба шерои нар? Ҳа, бародарҷоно, сообщение чӣ ба ишо надодеста? Субҳаналлоҳ, ҳеҷ нафаҳмидестам. Бародарҷон, 500 рубл гузаронда будем барои доставкааш. Ами чё-то чӣ гапи дига шид сообщение. Бародаро, ку бинависонен, акай шер бинависон ку. Так, нашидеста, ҳа? Ва алейкум ассалом, бародарҷон. Дори жиншен 3000 ред гинсен 2500 дорем 2000. Ку бародаро чӣ хел ши? А, омад, омад, СМС омад. Омад, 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 ҳо. 011 омад, бародарҷон. Ҳо, омад, омад. Бобои Лангари, салом алейкум. Бобои қанд баланд баланд шуда ҳаста. Ана омад, бародарҷоно, сообщение омад, ана хондана хонда шидеста, бародаро. Нигаҳ кунед, шерои нар. Мақсад, бародарҷоно, 310 та. Ҳо, соз шуда акай шерам. Ҳамун номри гуфтагӣ ма бинависон, акай шер закрепит кун. Акай шерам номра бинависон. Ҷойнамозо ай 1000 сум сар мешавад то 3500, чанд суме ки бифорад. 926 856 14 15 25 ба пеш. Шамшод зинда бошӣ. Аби Шамшод чо-та ман нафаҳмидастам. Шамшод кадом Шамшод? Акай Лангари ами СМ Шарифа як биқапиш. Не, не, шери нарг таваккалшон ба Худо. Бародарҷон, ҳаюе ки ман ин қадар кашокаш мекунам, время ма қатъиу сарф мекунам, бародарҷон, ин ҳаминҷо ҳозир як подарка мекунам, як бародар да меғалта. Алҳамдулилло, аз замин то осмона айма миннатдор мешавам. Мада инаи хуб нестай шернар. Лев акай зинда меши, брат, пешаш ман хом ҳеҷ нафаҳмидам. Апай Мариям ҳамиҷаи номрора бинависон: 926 856 14 15. Лангари нисбати ҳар апай Мариям бинависиш, закрепить ш кун. Ҳова, ин магазин доставка дора. Апай Мариям, ин магазин доставка дора. Мақсад барои занҳо чизҳое ҳастанд, чизҳое ҳастанд, ки ҳамин шаб то саҳара мардакаш розӣ мешава. Ман просто ин чизҳоро гуфтан наметонам дар иҷа, чтобы инаи хел мегӯм, ки хоҳарҳое бошанд дар иҷа, мақсад бародарое бошанд, бифаҳманд, ки мақсад ҳамин хел чизҳо ҳастанд. Иҷа чизҳое ҳастанд, чизҳое ҳастанд, ки субҳоналло, ман гуфтан натонистестам. Як чизое ҳаст, ки мардакаш то саҳара розӣ мешавад, розӣ мешава ай кампираш. Бифаҳмон чӣ гапай. Бародарҷоно, қарор дорам дар магазин. Шумо просто лайк мемонен боло да. Ҳозир 314 та лайк шидагиай, бародаро. 500 та лайк мезанен. Бобои хит кард, хит карди, шеринар, ту хит мекунӣ. Ҳо, нигаҳ ки одамое ки мефаҳманд, дар ода хиткунакшон хит мекунам. Нигаҳ кунем, бародаро, просто шумо лайк мезанен, ма дар баробари лайк задани шумо магазина ишонтон метавам хушро. Шумо метавонед, ки смело занг бизанен, чизе ки дар коритонай, яъне ки заказ кунед, любой ҷо доставка мекунад Тоҷикистон. Бародаро, кампири очадат мефора, Қуръон роӣ кунӣ, китоби Қуръон. Ҳозир нигаҳ кунед, ман, бародарҷоно, шуморо ишонтон битам да. Ҳаста падараш ҷойнамоз. Нигаҳ ки чӣ хелеам, бародарҷоно. Ина нигаҳ кунед, ман дурунша ишонтон метун. Шумо, субҳоналло, дурунша нигаҳ кунед, бародарҷоно. Ина нигаҳ кунед, бародаро, мақсад ҳама кожник, як киногӣ, киногӣ. Просто, бародаро, занг мезанед, мегӯед, ки ҳамин хел, тамом, корбори шуморо ҳамаро ҳал мекунам. Шумо просто, бародарҷоно, лайк мемонен ҳамиҷа, просто лайк мезанем, бародарҷоно, ма шумода подарка тона ҳозир ишон метун. Бародаро, ҳозир нигаҳ кунед, ҳозир ман шерои нар подарка и шуморо ишон метам. Так, як бародарат як день рождения дора, як чиз дора, шери нар, ай мебари, метиш. Субҳоналло, нигаҳ ки хайда сагра. Последний бор кадомат ба кампириочата ҷои намоз гирифта рӯй кардай? Комод ин амудаш ҳастай. Апай Мариям, ҳамун номерора бинависон, 900 номерора бинависон, апа, ки ман чиш кунам, закрепить ш кунам. Номерора бинависон, ки ман закрепить ш кунам: 926 856 14 15. Ин магазин дар куҷоя? Дар Марино, бародари азиз, дар Марино. Бобош, як эълон ку. Тамом, ҳозир эълон мекунем. Ва бародарое ки, субҳоналло, да ӯ номро занг задӣ, номро та бинависон, ака, номерора бинависон дар иҷа, чтобы ма бугум. Сам хов нак, э мардак хуб, куҷо хов мекунӣ? Без подарка ра бигӣ, ту чиҳо мекунӣ ту, братан? Ай метро дур нест, ай нами метро рост дуруни магазин меорад, бародар. Ҳамин метро рост мегирад, дуруни магазин меорад. Беҳтарин, зинда бошад. Ҳа, бародарои азиз, бародарҷоно, подарка и шумо ина ҳастай. Ина, ина дидем, бародарҷоно, дар ҳамин дурун, дар ҳамин дурун, бародарои азиз, 14 ҳазорда. Барои шуморо падарка кардагиянд. Ҳозир дар бозӣ кадоме ки ғалтид, ҳамун бародарда мақсад метемаш. Рут сиёҳ, хуб айрум сиёҳай. Тамошо накун, бира гӯша. Ана нигаҳ кунем, бародари азиз. Ҳозир 337 шид. Салому алайкум, акай Лангари, мази Френк туфа кун. Сағира занг бизан, Иванов туғрид мекунем. Занг бизан, туғрид мекунем. Ҳозир ку бародаро? Мази Френк, Френк нест? Пага, тамом. Бобой Лангари, мадери ма ку шери нар то нашносам мадер намемонам. Шумо мара правильно фаҳмед. Чӣ ба ҳамин номеро гум мешава, апай Марьям? Бародарҷоно, номерои магазин 926 856 14 15. Як бори дига мегӯм барои хоҳарое ки, барои апое ки мақсад тамошо мекунанд, хуб гӯш кунед. Мақсад иҷа чизое ҳастае ки ман гуфта наметавонам дар иҷа. Шумо метавонед номеро да занг бизанед, дар шумо ҷавоб мета. Чӣ чизе ки мехоҳед, масъалаи барои хитон, барои чизои занона, чизои ҳамин хел чизо, мақсад шумо да пешниҳод мекунад ки кадом намудаш, чӣ хелиш, чӣ хел не. Иҷа ҳар як намудое ҳастае ки яъне ки то саҳара мардакат розӣ мешавад. Бобои Лангари, Сайфуллоро мешиноси? Қатир Абдулазиз ай Қимсангир. Может бишиносам, бародарҷон. Бисёр занг мезананд, шумо маро правильно бифаҳмед, ман камкам фуромӯштам мекунам. Салому алайкум, бародар. Зинда бошӣ, бобои Лангари, раҳмат бар падару модарат. Саломат бошӣ. Абдуллоҳ бародарҷон, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Ака, чо кардӣ? Ина нигаҳ кун. Ахи, мега ки? Мега ака чо кардӣ керам дар куни отад? Ина нигаҳ кун. Ака, представить кун, мега ака. Субҳаналлоҳ. Бародар, иншоалло ба амри Худо рӯзи қиёмат ман қатъи худат гап мезанам. Рӯзи қиёмат. Ман иншоалло ба амри Худо пагода як видео мепартом, тамошо ка ҳамура, баъд ту ҷура мефаҳмем. Ҷура хай мебинӣ да, иншоалло ба амри Худо. Доставкаш шампун чанд сум иста? Бародарҷоно, масъалаи наршона иҷа бигем, бародаро, время мерава. Мақсад тада дар кораи номер да ҷошта, ин номери 926 856 зангш биза, сохраничка шери нар. Тада шампун дар кора, тара доруи бузбалашавӣ, тара доруи риш, тара дору ман намедонам барои гурда, барои давлени, барои нос кашиданат асала дар кора, асали ғармай, бародарои азиз, асала дар кора, китоби Қуръон дар кора, шумо да духӣ дар кора, бародарои азиз, шумо да намедонам чӣ чизҳое дар кора, чиое мақсад эпидемияи паста барои хиникӣ, бародарҷоно, барои хиникӣ, барои хиникӣ кадоми то хиникӣ дорем, бародарҷоно, ҳастаи иҷа эпидемияи паста, мақсад мош ниёшам, бародарҷоно, ҳастанд, ҳастанд, бародарои азиз, чиё свеча ҳаста барои бародарое ки простатит хиникӣ дорад, свечаҳои хуб ҳастанд. Шумо просто бародаро ҳастанд маззое ки ягон миёнотон шамол хӯрдагиай, бародарҷоно, ё чиста ҳамаи ҳамино аз доруҳои гиёҳӣ мешавад, бародарҷоно. Ино дар иҷа таблеткаву ин хеле чизо нест, бародарҷоно, ин хеле чизо нест. Шумо метавонед ки просто дар номрои 926 856 14 15 просто бинависонем, бародарҷоно, кортона буд мекунад. Салому алайкум, Наҷибулло. Ва алайкум ассалом. Айрӯи шалашовкашон ягон ҷода қабулшон намекунам. Бародар, медонам, шеринар, медонам, ҳамин болои ҳамин тоҷики хичон да зуранда, ҳамин тоҷики хичон ҳамин хел мешкананд. Медонам, бародарҷон, мефаҳмам, бародар. Мега субҳаналло, мега ки охи омӯхта шидам, мегум ҳамин гапҳои хуб ба ёд бигирам, ҳатто мазоқ мега, мега Субҳоналло, бигӯ гапат знаменител нишидай. Тавба, ин бачалоко имонаш заифа. Субҳоналлоро чӣ медонай хе? Бале, тавба кам. Э бародар, бародаро, 500 нафар нигаҳ кунем, бародаро, 358 та болои экранда 2 та 3 та биза, тамом 500 та лайк ши, ҷошта чӣ мекунем? Шерои нар, як чиза тавсиятон метавон. Хоҳаро, хоҳаро, апоҳо, илтимос, як минут гӯшот набиҷихен. Ман ҳами як чиза бародарода тавсия битам. Бародарои азиз, нигаҳ кунем, сағиро душмон ҳақорат накунем. Нигаҳ кунем, бародарҷоно. Ин чизе ки дидестен, кадомет ки бибинен, мумкин ки бидонен, кадомет ки гирифта бошен, кадомет ки нагирифта бошен, намедонен. Бародарҷоно, занг мезанен ба номрои 926 856 14 15. Гӯш кунем, бародаро. Ин чиз чия? Ин чиз, бародарои азиз, ранги мазворе, бародарои азиз, барои мардонагира калон карданай. Бародарое ки намедонам майда танқисӣ мекашен, мақсад устраиват намекунад, то ягон чизто намекунад. Бародарои азиз, смела метонен занг бизанен, роҳошак ака мефаҳмонатон ки чӣ кор кунанд дар кор. Арӯи бесаводӣ ҳар чӣ мегӯянд. Судайс аки хай ҳастай, бародарҷон. Ҳо, рост мегӯй, бародарҷон. Акай Судайс рост мегӯй. Ҳо, не ки мега ами худат попробить кардаед. Сағира мега худат попробить кардаед. Бачалоко аҷибе дорин, бачалоко вақат дангала. Ам кори душману мекна мефаҳмам. Лангари ба пеш, саломат боше. Саломат бошем, бародари азиз. Барои фарбе шидан метавонед ки заказ кунед. Ин намудаш ҳаст, бародарҷоно, ва ин намудаш ҳастанд. Бародарое ки наву мехшомен, алҳамдулилло, тай 700 рафтестем, нигаҳ кунед. Уже нав бародаро биромадестанд. Нигаҳ кунед, бародарҷоно. Просто болои экранда 2 бор, 3 бор биза, худаш лайк мешавад. Ҳозир 371 та, бародарҷоно. 371 та лайк шудагия. 500 та мешавад, бародарои азиз. Ма бозира сар мекунам. Ина падаркатон, бародарҷоно, айдухӣ саркарги то ҷойнамозу, то китоби Қуръону, то тамоми чиза, бародарҷоно. Ҳе мардакои хуб, то чира гирифтагиам бе маз гуфтами ҷоши бе шонтон кун. Алейкум ассалом ва баракатуҳу. Лезгоб ҷошида ка? Не, не, лангари нест, ман номрои магазинам. Бародаро, то ришгирак тона гирифтагиам, то ришгирак тона медонен, э шерунар, чо кунам дига? Ина то ришгирак тона ма гирифтагиам. Дар иҷа, бародарои азиз, то ришгирак тона, бародарои азиз, ма дар иҷа гирифтагиам. Риша гирифта. О, бародаро, риша гирифтам барое ки документ кардам. Бубош, чӣ ба риша гирифти? Шерои нар, барои документ кардам, барои ҳам қадар. Бародарое ки нав омаден, нигаҳ кунем, бародарҷоно. Бародаро, 410 та шид, қариб шидем. Қариб шидем. Бародарои азиз, як бори дигар тавсиятон метавам, номероро сохранить кунем, бигирен. 8926 856 14 15 номрое ки дар болои экран дидестем, бародарҷоно. Бародароед ки бародароед ки бародаро мардонагитон майда ҳаст, мақсад бародаро, метавонем ки заказ кунем, бародарҷоно. Шумо занг занем, бародаро, иншолло ки бародар ҳамаша мефаҳмонад ки чӣ кор кардан дар кор. Сағиро нахандем, ин хеле ҳастай. Ҳамин чизе ҳастай ки ман мегум тон. Ачалако механдад. Фақат фикри бачаҳоро кардисӣ ку ака? Не, фикри бачаҳо да не, барои хоҳаро, барои апоҳо. Амози ман гап задам, ки мақсад иҷа чизое ҳастанд, ки ман гуфташон наметонам. Субҳоналло, чӣ хел бигӯм? Биё, хай, просто ишонтон битам, мешава? Ман просто ишонтон метам, шумо бибинен. Дар иҷа ами мардака дар ами шав то саҳара розӣ мешава. Ай худат, ина ман ҳозир ишонтон метам, просто шумо номро да занг бизанед. Ман наметонам охи гуфта. Хушу тофтестай. Ин амиҷа ҳамаш барои занако ҳаст, ҳамаш. Охи, субҳаналло, дигар намедонам чӣ бигӯям. Астағфирулло, ахир маҷбурм мекунед, ахир маҷбурм мекунед, мегӯм ягон гап. Номро 926 856 14 15. Бародаро, эй худо баракатум та. Мезани, 3 рӯз намехези. Та та О, Максим, Максим, рӯата сафед кунаме. Максим, сағира ёфтиша. Субҳаналло. Тоба кан, худо. Тоба кан. О, бародарҷоно, короче, ҳаста номро 926 856 14 15 занг зад. Баъд бародаро, баъд хоҳарако, нигаҳ кунем. Барои ма як ҳозир ман як чиза ишонтон тум. Ҳозир як минут як чиза ишонтон бутам, чизи беҳтарин ай. Ахиҷон, барои ҳамин рура наракора бу мекунад ҷӯш. Доғ ку кушода, кадом кушода? Ита сирха сирха кан ку қитичо. Ана ҳо. Нигаҳ кунен, хоҳарако, нигаҳ кунен. Барои апое ки мақсад рӯошон ягон чӣ дорада, барои нарк, мисол, ягон сияю чӣ дора, барои рӯра рыжд хушрӯ кардан. Эй бародар, нависонда ридмайхандар сағира, охи худат нависонди шо. Шумо беҳад ба Аллоҳ бовар дорен, чӣ хел ихели доруҳоро боварӣ дорем? Аллоҳ истодагӣ инҳо бовар дорем. Не, Олим, Олим Мирзо, Мирзохонов, Олим Мирзохонов, нигаҳ ки, бародарҷон, мақсад, Олим Мирзохонов, нигаҳ ки, бародарҷон, мақсад и чизо ҳамин хел ҳастан. Охи, бародарои азиз, и чизо ҳаст, бародарои азиз. Агар ки мақсад и ягон ҷои западлогиш, ягон ҷои чиш нест, бародарҷон. Бародаро, шапкама бидозем, иҷома диден, мақсад чӣ шидагия, шапкама бидозем. Бародарҷон, охи и чизо ҳастай, бародарҷон. Мақсад асри 21 ай, бародар. Тра ҳеҷ кас нагуфтай, ки ту против қонуни Аллоҳ бира, мисол, ягон чиз ки и ягон. Салому алайкум, бобои Лангарӣ. Ва алайкум ассалом, Вайс, Вайсиддин, ва алайкум салом, бародарҷонон. Ҳозир, бародара, як минут. Шеринар, охи иҷа ягон кас мо против Аллоҳ нарафтестем, мо ягон суханои чиз нагуфтестем, бародарҷон. Мақсад занҳое ҳастанд, ки ҳамин шавҳарошона довольный карда наметонанд. Оё Аллоҳ нагуфта, ки барои шавҳаротон чӣ хушрӯю чӣ мақсад хушрӯ кунехтона, чӣ қадар Ором ором мақсад яъне ки тамоми ҳамин барои шавҳари чӣ чизе мехостагира, яъне ки бикун ки аз ту розӣ шава. Ман фикр мекунам бародари ягон ҷои чиш несте бародарҷон. Бародарон наброен, ҳозир шумо бромадестен, ҳозир ҷа падарка додан мешава. Просто бигирем падарка, биғалта бигирем да шероинаро. Не, шернар агар ма акай Абдуҳамид, ма агар ки нагум шом бародаро просто дигар хел мефаҳманд. И ягон ҷои чиш несте бародарҷоно. Мақсад чизое ҳастай ки барои хоҳаро ҳастай, барои мардҳо ҳастай. Мақсад лишна ҳами чизе ки ҳастай на. Мақсад ҳами чизе ки ҳастай бародарҷоно барои мардонагиро калон кардан ҳамин хел ҳаст бародаро. И як чизе ҳастай ки бародаро ҳастан байни ҳамин хел бародаро да ҳастан ки ҳами мақсад ҳами чишон организми ҳами вайшон майда ҳаст. Метавонанд ки мақсад ҳамира бародарҷоно истифода баранд. Ман фикр мекунам ягон ҷои чиш нест, и ғайриқонунӣ нест бародарҷоно. Бозӣ чӣ хеле мегзарад. Бозӣ бародарои азиз инамиҷа шумо просто болои экранда лайк мемонен, лайк мезанен бародарҷоно. Мада дар кораи ҳамин. Всё тамом братан, занг биза. А 1 сантиметр то 5 сантиметр калон мекунад. А 1 сантиметр то 5 сантиметр, бисёриёш то 3. Мақсад бародаро а 1 сантиметр то 5 сантиметр мақсад калон мекардаста. А бисёр одамо то 3-ра меганда, мақсад бисёриёш мақсад ай мекунанд ки то 3-ра. Дай. Чӣ хеле бачасо. Алҳамдулиллоҳ ҳар вақте ки калони всё брат, ман фаҳмидам тамом. Ҳазрат ҳамура пас кунем, мега мақсад пастарш кунен чи мақсад вақте гап задистен. Бародаро тамом ма хита фаҳмидам ба ака бахшиш узри зиёд мо аҳамият надодем, киштимаш. Гап нест бародарҷоно. Бародаро номрои 926 856 14 15 да шумо метавонед смела бинависонен ватсап шуда. Агар шав ҷавоб дода ки натонист, пага да иншолло ба амри Худо ҳатман ҷавобтон метаҳад. Чӣ чизе ки дар кора бародаро рӯй мекунад. Адреси почтатонро рӯй кунед, хоҳар. Адреси почта Россия. Бародарҷоно, масъалаи чанд сум будан шуда шумо бинависонен. Маша 10 минут блок. Не, блок шо наки монешон, монешон акай Шерҷон, мош ҳеҷ кор намекунам. Созу хуби акаҷон. Алҳамдулиллоҳ бародарҷоно, шумо хубем? Бобои айуда замбура мона. Э ношиги душай вакси вайгиҷо намешавад. Значит, ягон гап безеб гуфта чорниш кардан. Чорни накунем бародаро, занг зестан ки намешавад, где-то бго оз як чанд минут пас ҳуй мешавад, где-то 3 минут. Накунем бародаро, чӣ накунем бародаро, занг задестан ки нависондана чиз накунем, накунем бародаро мон бинависонанд. Тамом ака, мегирав зер. О блок шо нака ака Шерҷон. Мон ҳеҷ кор намекунад, просто бародаро мехоҳанд чиз кунанд, мон бинависонанд, ҳеҷ гап надорад. Алейкум салом ва алейкум салом бародарҷоно. Э бача, майда калон нест ай. Ношиги душава қадам харод. Чӣ бар ишта гирифтӣ? Бародарҷон, дакмин кардестам барои ҳамон қадар. Лангари бозира сарте. Бародарҷоно, бизанен лайкотна, 800 нафарен, тай 1000 нафарен, лайк нашидестай, бизанен лайкотна, ма бозира сар битам шербачо. Шумо бизанен, ма бозира сар битам. Акай Абдураҳмон дар ҳамин ҷа бошӣ, як бори дигар бародаро бисёр ҳастанд, занг бизада, ма номри чира бугумад, номрои телефон та бугум ки бародаро кадомш ки бор роӣ мекунанд, мақсад ба фирмаи худат бор роӣ кунанд. Алҳамдулилло ки худат акай бовариноки. Шери нари зинда бошен ако, ало баракатонта. Шербачо ало баракатонта, гап не, зинда бошен бародарҷоно. Бародаро, падаркатон ина ҳаст, ин аст бародарҷоно. Шерои нар ина духитона аз ҳами дурун мекушом. Ина духитон, ина э шерои нар, ина бародаро, чӣ намудиш дар кора, чӣ хеле ки ахи ино чӣ хеле запхошон. Мақсад запхаш мардакияй бародари азиз. Нигаҳ кунен ва бародарое ки чӣ бозиай ҳозир Хуршедҷон мегумад бародар. Бародарҷоно, агар бозӣ да ягон хоҳар ғолибият биромад, метавона ки духи женскиш битем. Бе ягон чӣ. Так, бародарои азиз, масъалаи бозӣ мегум то нигаҳ кунем бародарҷоно. Просто ҳами просто болои экранда лайк мезанен, подписаться мекунем бародарҷоно. Агар ҳозир мо ки бинем бародарҷоно, мақсад нормальный результат метавад чиз мекуна, худо хоҳад расчёт мегирем ки ҳар ҳафта нами хел меоем, шумо да пешниҳод мекунем, ишонтон метавонем гап мезанем бародарҷоно. Бо кӯшиш мекунем ки аз ино да падаркҳои хуби хуба барои шумо пешкаш кунем. Рӯзи шанбе ё ки бозор бародарҷоно тайёритона бинен, тайёр бестен ки як бародара ё ки мебарам покиза сар форма мекунем, ё ки сумша мепартом, барава сар формаша куна бародарҷоно. Иншолло ба амри Худо. Бародаро бизанен лайкотона ки ох ма бигум ки тамом. Падарко чиай? Шери нар иҷа ахир падаркоҳо бисёр чизо ҳам бародарҷоно. Мақсад бародарои азиз нигаҳ кунен, падаркоҳо иҷа бисёр чизо ҳастанд бародарҷоно. Ира мемониш дар тори сарат хондан мегира бародарҷоно. Аки падаркара бояд нагӯине ки мо гуфтестем да бародарҷоно. Яъне ки ман ҳамун аҷри чи сумша мегум ки бародарои азиз 13-14 ҳазор да барои шуморо падарка гирифтагиянд. Номерои телефон, номерои телефон бародаро, бад номерои телефони магазин 926 856 14 15. Салом алейкум ака, иншолло хона мерам мада мешава форма. Тамом шерина Шарифхон чӣ ба не брат? Шарифхон проблема нест бародарҷон. Гап нест бародар. Гап нест бародарҷон. 926 856 14 15 бародарҷонон. Бародарои азиз, ҳозир ман гуфтестамтон, ина ҳозир гуфтестамтон, барои қадар подписаться кунен, дастгирӣ кунен ки скоро худо хоҳад насиб боша, ма кӯшиш мекунем ки ҳар ҳафтаи як телефон бародарода падарка кунам. Чиста аз ҳисоби худам бародаро, чиста. Брат мой лангари, у меня телефон пиши по-русски, ты не обижайся, я всегда рада с тобой общаться на эфире. А меня зовут Хусейн, я с Таджикистана, Катла, район ваш. Спасибо большое, брат, спасибо. Благодарю, брат. Мардум бисёрош намедонанд лайк дар киҷо ҳаст. Такрор кун. Бародарои азиз, лайка шумо просто болои экранда, не болои экранда ду та се та мезанем хеле болои телефонда. Так нигаҳ кунем бародарҷоно. Бародарҷоно, просто намехел болои экранда мезанен, халос шерои нар. Инеми та мезаниш тамом. Шерои нар 523 та лайк шид. Алло баракатом та бозира сар мекунем. Оз ма пешай бозӣ сар кардан бародарҷоно. Шумора покиза як бор магазина хушрӯ ишон метум бародарҷоно. Шахсоне ки мехоҳен харидорӣ кунен. Баъд ма бародарои азиз бозира сар мекунам. Комида ки қапидем, всё тамом, айдимби корбор. Чӣ гуфтен шерои нар? Алло баракатон бутад. Ҳатто нигаҳ кунед 543 та шид. Не ки агар бо бизанем бо хуб мешавад шерои нар. Ман магазина бародарои азиз подробно хушрӯ ишонтон метам ҳозир. Шумо гӯш кунен бибинен ки чизои илтимос мекунам бародаро, модераторо, уважаем модератор, чор нишон накунем бародарора. Мо худ душмон кунан, худ чизи биган наган илтимосон мекунем чор нишон накунем. Вақте ки чор намекунен чӣ мешавад? Чор нишон накунем, мо нишон. 563 та лайк, бале, 572 та шуд бародарҷоно. Просто ҳамин болои экран ҳамин хел мезанем бародарҷоно, халос, ин ҳамин хел мезанем, халос. И шери нара, и бачамай бародаро. Ҳамин мезанем, тамом бародарҷоно. Ғолибият кай мешавад? Ҳозир бародарои азиз, ман шумо да мақсад ҳозир бозиро сар мекунем. Пеш аз бозӣ кардан як магазина чётко хушрӯ ишонтон метам. Лайкот на илтимос бо бизанен, бо хуб бача дабартон эме. Так, зарядом чанд қай ширина? Заряд нормальный. Ахи, битовик на. Ма подробно это хушрӯ ишоншон метам бародарора, чтобы чӣ накунем. Хоб бародарҷоно, мерем сари масъала дальше. Так. Так, шерои нар ҳозир бозӣ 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 бозиҷон сар мешавад бародаро. Так, ҳозир бародари азиз, ма мақсад чӣ кунем ки шерои нар хушрӯ ишонтон метам да. Поставкара ман бародари азиз хушрӯ мемонам, чтобы шуморо хушрӯ ишон битама, бозитона сар кунам. Бародарое ки бародаро соҳиби падаркашон шаванд. Бародарои азиз, бо хоҳиш мекунам лайкотона бизанем, хуб мешавад. Мерем аз сари силта бародарҷоно. Диден, и барои иммунитета баланд кардани бародаро, барои бародарое ки мақсад афгор ҳастанд, ино бародаро уқа қимат нестанд. Просто вақти хӯрданаш ира мехӯриш бародарои азиз, мебинен. Вақт баъд хита чӣ хел чувствовать мекунӣ бародарои азиз, мебинен. Бародарҷоно, номерои магазин 926 856 14 15. Ма хушрӯ чизон кунам, бугумтон ки шерои нар барои ҳаме. Ишам тоже саме бародарҷоно. Нигаҳ кунед, диден мақсад чӣ хел рафтагиай. Смело метонем бародарҷоно бе ягон сомневаться, яъне ки заказ кунед. Инҷа соатҳо ҳастанд, ина метонем ки любой хел заказ кунем бародарҷоно. Ана мерем бародарои азиз ба тарафи поёнаш. Мақсад барои хоҳарҳое ки касали женский мешаванд, мақсад ҳамин чизо ино худшон мефаҳманд, метавонанд ки заказ кунанд. Беҳтарин бародарои азиз, вақте ки мо алҳамдулилло чиз мекунем, пирсон мекунем, бародарое ки мехаранд, мебаранд, чиз мекунанд, пирсоншон мекунем. Бародаро бесплотник барои бародарое ки мақсад фарзанд албатта ки аз ҷониби Парвардигор аст, не ки барои бародарое ки мақсад ҳамин фарзанддор нестанд, метавонанд ки аз ино истифода баранд. Яке аз ино истифода баранд, яке аз ино. Ина силта бародари азиз, диден. Вот мақсад и поёнаш ҳаст бародарҷоно, барои давлени ҳаст, барои ҷигар ҳаст бародарои азиз, барои бародарое ки кришашона гум кардагиянд ку мақсад мешавад ки бародаро хеле ҳаша дар ким куҷо ҳаст, ҳамин хел ҳаст бародаро, мешавад ҳамин хел. Барои ҷигар ҳаст бародарҷоно, барои дил ҳаст бародарои азиз, барои сумра на поёна дидем, болора дидем, пушта дидем бародарҷоно, барои ин аст бародарҷоно. Ҳаст бародарои азиз, ҳастай ин намудаш ҳастай барои вес гирифтан, барои вес гирифтан ҳаст бародарҷоно, барои касалои жилудка, кадом бародаре ки жилудкаҳошон касал аст. Яъне ки бародарои азиз, иҷа барои гурда ҳаст бародарҷоно, диден, барои гурда бародаре ҳаст, барои бародарое ки пива мехӯранд, хел чизо мехӯранд, мехоҳанд бас кунанд, ин чиза метавонанд ки истифода баранд. Ин намудаш ҳаст бародарҷоно дар иҷа. Барои давление ҳаст бародаро. Ман чизое ки мақсад медонам, чизои медонистагӣ ман мегум бародаро, шумо метонед ки чизое ки дар кор аст бинависонед. Магазин бародарҷон дар метро Марино қарор дорад. Хоб мерем барои зренира хуб кардан. Иш барои хоҳаро мешавад. Ира ки чон медонанд. Барои хоҳаро мешаванд. Медонанд ки чӣ кор кунанд, чӣ кор накунанд. Бародарои азиз, хай дигар чӣ бигӯм? Барои касалои дилам ҳаст бародарҷоно, асобина иш барои гуфта будем ки бародарҷоно барои мардонагиро калон карданай, яъне ки метонен аз инош чиз кунем. Так, бахшиши зиёд, як минут шероинар, ман зангам задистам. Ман ҳами телефонда як минут ҷавоб битам. Акай Саидҷон дар номро 188 647 занг бизан. 188 647 занг бизан акай Саидҷон. Ай 10 то 10 бародарҷоно, времяи корӣ ай 10 то 10 ра кор мекунад. Ҳо, времяи корӣ ай 10 то 10 ра. Барои хоҳарҳо, барои занҳое ки мақсад шавҳар доранд, ин намундое ҳастанд ки хай ҳози гап задем дар эфир, хела гап задем. Доставка любой ҷо дора бародарҷоно. Ҳо, оно худшон медонанд ки чизо чиянд, метавонанд ки мақсад заказ кунанд. Ва роғани сиёдона бародарҷоно тозаш ҳастай. Барои хароб шудан, барои фарбеҳ шудан дорво ҳаст бародарҷоно, дорво ҳаст. Инаҳа дидем бародарҷоно, ин намудош ҳаст. Барои иммунитета баланд кардан ҳаст, барои касалиҳои пӯста ҳаст, барои простатита ҳаст бародарҷоно. Иншоалло надинах зури зурш меояд. Ина нигаҳ кунем бародаро. Бародаро, яъне ки ба хотири як минут лаба яка тамом фаҳмидам. Хоб хоб ака фаҳмидам. Так, бародарои азиз, барои бародарое ки простатит ҳастанд, барои свеча, свеча и ҳам барои мардо ҳаст, ҳам барои занҳо ҳаст бародарҷоно. Мақсад метавонанд ки яъне ки смела заказ кунанд. Ман ҳуй мекунам бародаро, чира бозира сар мекунем. Зинда бошен, алло баракатом та хадар қатимон истоден. Так, ана так, баъд бародарои азиз бисёр духиё дорем, бисёр китобҳои Қуръон тамоми намудша дорем бародарҷоно. Диден, тамоми намуди китобҳои Қуръон алҳамдулилло ҳастай. Шерои нар барои заказ кардан номеро 926 856 14 15. Хоб шербачаҳо мерем далшиш. Вот бозира сар мекунем. Чӣ гуфтен шерунар? Беҳтарин. Алло баракатон та. Тамом бародаро. Так, ахир связь чӣ хеле дав? Як телефоном те ки ман ами кам не бес. Ами чӣ ба чӣ нашидеса ахи? Wi-Fi кор накисе, Wi-Fi вообще хатя камтар кор куна ки ман ами вибр кунам бародарои кадомеш ки приза меғалта чиш кунам бигиремаш. Хоб бародарҷоно мерем. Бозира сар мекунем. Як бори дига бизанед ҳам болои экран да шербачаҳо лайкотон бисёр шава. Худованд касе бара оша шава. Зинда бошем, бале, зинда бошем бародаро. Так. Мерем. Мерем зареҷи. Аблушкара нигаҳ кунед чӣ хеле кардагиам. Так, медурем шеруи нар. Бародарҷоно, бинависонен. Авача биен хаям лайктона 700 кунем бародаро. Дарвозира қапидем шеруи нар. О мегӯяд дарвозира ай дастат меқапан ку, ай оринҷат меқапан. Бародарои азиз, Лайкакот нам просто ҳам болои экран да мезани, чо жалкая, братан, ами як бор ду бор мезаниш, тамом. Бинависонем, бародаро. Ба пеш, зинда бошен, зинда бошен, бародаро. Алло баракатон та, зинда бошен, шеронар. Ма, бародаро, и телефон ма пас мекунам, яъне ки ай ай ҳами ина аз ҳами ҷа мешавад. Нависондагиҳои шумо боло да меоя, ма ҳозир ина нигаҳ кунем. Эс, субҳаналлоҳ, подожди. Подожди, и хелиш мекунем, дигар эфир да рафтак да. Ҳозир, бародарҷоно, ҳозир. Эфир хушрӯ шава ки ами вайфай ту беҳад безеб даста. Беҳад. Ҳа? Тоқа ка ира ягон намуди соз задан дар кор, на? Ҳозир, бародарҷоно, ҳозир. Ҳозир. Ҳозир, бародарои азиз, ҳозир. Субҳаналлоҳ, чӣ ба вайфай хишистай? Ба худо аждад наканда, бародарои, хеле вайфай тарғам мета. Ҳозир, шерои нар, ҳозир ки вайфай нақапида. Может, ами бародаро вайфай нақапидаста. Вайфай ма и телефоном созая. Так, бестем, бародарҷоно. Ана дромад, соз шуд, бародаро. Бародарҷоно, соз шуд. Соз шуд, бародарҷоно. Ина нигаҳ кунем, бародаро, мақсад чӣ хел рафтестем. Дидестен? Ина нависондагиотон бинависонен. Ина нависондагиотон, бародаро, рафтеста. Дидестен? Дидестен, бародаро? Бинависонен. Шерои нар бинависонен. Эй, субҳоналлоҳ, чӣ ба мепартия? Бачаяташа худо букшаб. Шерои нар бинависонен. Баъд шумо авеҷа хумбо нагӯем ки чӣ нашид. Бародаро, бинависонем, бинависонем. Ман просто даст мароз ҳамишта мегир ки и қирик даврачаш майдаҳакай. Бинависонем, бародаро, бинависонем. Ина, бародарои азиз, кадом бародаре ҳаст намедонам, ҳозир мебинем. Шерои нар. Рамазон Валиев. Гап нест нависондае. Ако, ина, диден, Рамазон Валиев бародармон. Акай Рамазона ман модератор мемонам. Акай Рамазонҷон, чиста, бародари азиз, чӣ тароӣ ка? Названи назач модераторам. Акай Рамазоном, период зинда бошен. Акай Рамазоном ки боша, номи хуб дора, Алло баракат шута. Алло баракат шута, шерои нар, номи хуб дора акай Рамазоном. Так. Ака Рамазонҷон, нигаҳ ка, ака. Номер та бинависон, ака. Бо связан гум шудем. Ҳарчи рашки ман чиш мондам. Модераторш мондам. Таҷикистон ба пеш. Зинда бошен, шерои нар. Зинда бошен, бародарҷоно, зинда бошен. Акай шерам, акай шерам, агар ту бизаниам, ман тура падаркат наметум, ширинар. Акай Рамазон, бинависонда, брат, мо модераторат мондам. Алло, алло, лабай. Акай Рамазон, бародари қандам, бинависон. Оҳ, нависонд. Ош шава, ширинар, ош. Ҳозир як где-то ягон қапас, бародарҷоно, мебурои акай Рамазон. Акай Рамазонҷон, бародарҷон, бинависон. Кубози бародарои азиз, ман бозиро уже выбор кардам, қапидам як бародара. Ҳозир номероша бояд партоя, шерои нар. Акай Рамазон. Абдулло боши бобои лангарӣ, раҳмат бар падару модарат. Бобои лангарӣ, раҳмат бар падару. Саломат боши ака, саломат боши. Алло баракат та, шери Алло. Зинда боши ака, саломат боши бародарҷон. Бародарои азиз, ҳар рӯза ждат кунед. Пага иншолло ба амри Худо гуфтам бо чӣ хеле ё ки пага ҳаст, ё ки рӯзи дига. Рамазон Валиев, биё бародарҷон. Рамазон Валиева закрепит кунем. Так, ахи WhatsApp созани занг бизанам ака Рамазон. Биё. WhatsApp ман беҳад безебам. Ман номрора чиз мекунам ҳозир. Так, инҷа ҳаста, ман даҳа номроша ман роӣ мекунем. 926 8 926 926 891 891 891 41 41 44. Акай Рамазон, чӣ дорӣ бародарам? WhatsApp дорӣ охи ака? Так, чат. Так, бародарҷоно, акай Рамазона занг мезанем ҳозир. Машалло, зинда бошем бародаро. Бародаро, шумо рӯафтода нашин. Иншолло ки бо пагаш меғалтен. Иншолло ба амри Худо. Ака Рамазона занг зестам. Шерои на, ина ака Рамазона ма занг задестам. Ака Рамазон чӣ ба намебардорад? 926 тоғре 891 41 44 тоғре. Ҳо, машалло. Может ягон пӯшок пӯшидеста, хай бечора дай чӣ бод ховай. Шернар боши. Зинда бошем бародарҷоно, зинда бошем. Боши бобои лангарӣ, саломат бошен. Зинда бошен ако. И бародарам, иншолло, иам ҷодай. Номрош Москва. Ай худо. Иншолло шерои нар гап нест. Бародаро, мақсад оз мо агар ки бинем ки шерои нар мақсад результат ки соз ки боша бародарҷоно, худо хоҳад насиб боша, ҳар ҳафта шумо ждат кунед. Ҳар ҳафта боши бобои лангари, зинда бошем. То телефона ҳозир гуфтестам ку бародарҷоно, то телефона ҳар ҳафта ҳам падарка мегирим мемонам. Бародаро, шӯхито намекунем, барои анқа подписаться кунед, конкретно биқапен. Ҳар ҳафта ҳам падарка мемонем. Энами хел анами акам ки вақте ки падаркаша ки гирифт, баъд мақсад аз души мега. Ҳар ҳафта падарка мемонем, болои падарка як телефони дига мемонам. Сағира мега мошенника, мегӯй чӣ ба намевардора акай Рамазон? Бародаро, чӣ ба навардоштестаи бародармон? Агар навардора, маҷбурем бозиро айсар кунем бародарҷоно. Акай Рамазон, ака Рамазон бародарҷон, телефонта мевардорӣ ака? Бародаро. Ака Рамазон бародарҷон, телефонта мевардорӣ ака? 41 44 тоғре. Ака Рамазон бародарҷон, телефонта мевардорӣ ака? Так, салом. Алейкум салом. Зинда бошед. Не, гап то надорам ба Худо. Бародаро, барои комментариҳои хубтон аз души гап то надорам. Зинда бошед. Бародаро, Телеграм мо да шумо бидроен, подписаться кунед. Ма бо тай ҳамин да закрепит мекунем, тай видео да пасай эфир, чтобы шумо в курсе мешен ки бо мо чӣ мемонем да бародарҷоно. Бародаро, акай Рамазон навардоштиса. Ма бояд чӣ кор кунем, шерӯнар? Ку бинависонен? Ахи чӣ кор кунем? Бозиро айсар кунем? Так. Лабай ака. Лабай. Лабай, лабай. Чӣ кунем? Шурат кун ахи. Чӣ кунем? Чӣ кунем? Надром, навардоштиса. Бародарма. Айсар чӣ кунем? Ман намедонам. Дар эфир ман намедонам, чиз накардест. Бародаро, бародаро, шуморо гӯш мекунем. Чӣ кор кунем, бародаро? Акай Рамазон, ҳамиҷа ҳастӣ, бародарҷон? Рамазон Валиев, куя бинависон, шери нар, ҳамиҷа нависондест, абди яки дигар чиз накарде. Ха, агар бародаро тарафдорӣ кунанд, айсар биган, акай Рамазон маҷбурем айсар кунем, бародарҷон. Мақсад иҷа призам кам нест, ки мо бигем ки хай бигем, е бача хай таваккалш ба худо камай. Не ки ака вообще приз зур омагиай. Барои ҳам бибро, бародарҷон, вардор, ина модераторат мондагиям. Апай Марьям ҳамиҷаи? Бародаро, чӣ хелӣ кунем, чӣ кор кунем, чӣ мегӯен? Битешака. Намевардоро охи шери нарма, чӣ хелиш кунем ина? Айсар монен. Айсар кунен, айсар кунен. Боши, айсар, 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 айсар. Ахиҷон куча. Амаш ҳашта. Акай Рамазон, бародарҷон, вардор телефонта, шери нар, айсар. Вардор телефонта, бародарҷон, ҳами приста бигир, бародарҷон. Агар ки навардорӣ, мо маҷбурем айсар кунем, барое ки бародаро иҷа ана гуфтесанд ки навардорам, баъд бо ҳаминҷа гапи чапи лишни зиёдтӣ намефурам, да ака? О, сообщениё рафтеса, ҳама 100%. Иҷа ман хапидам, модераторш мондам, номерша бечора нависон. Не, рафтеста. Рафтеста, сайдинид нависондагӣ, ина нигаҳ кунед, да, бародаро. Битеш, брат, мега, битеш, брат. Чӣ хеле кунем, шерӯнар? Навардоштеста охе. Не, ҳозир вардора мегӯм, чӣ хел чӣ кунем. Бародаро, айсар, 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 айсар. Шерӯнар, чӣ хеле кунем? Субҳаналлоҳ. Намевардора, дидем. О, чӣ хел кунем, ака? Бародари азиз, мақсад номрои магазинда шумо метавонед ки вақте ки занг заден навардошт, бародарҷоно, метавонед смела да ватсапш бинависонед, иншолло ҷавобтон метавад. Боз нависондеста? Киштиш? Бисёр менависонанд. Бародари азиз, акам шадпар шудай, мақсад бинависоненаш, иншолло ба амраи худо ҷавобтон метавад, бепарво. Телефон мурд ай зангзанира. Без ватсап. Бе ватсап занг бизанам. Хоб, бе ватсап зангш мезанем, бародарҷонон. Хоб, бе ватсап ина дар номерш занг мезанем. Чӣ гуфтем, бародарон? 926 926 891 41 41 44. Ина бародаро. Намешава лангари ҳамо дору барои калон кардан, барои мардонагиро калон кардан результат мета. Бародарҷон, мақсад бародарое ки гирифтестанд меган, мақсад бародаро ҳаста, бародароеш ки о мақсад мегӯяд нормальный результат мета. Бародароеш ҳаста ки мақсад ай чанд то чанда? Лечебный а 1 то 5 не ки бениҳоят лечебный простатара тоза мекунад. А 1 то 5 ҳа. Мақсади бародарои азиз не только барои калон кардани узви мардонагия, и ҳаматарафаи бародарои азиз. И лечебный. Дальше бра. Так. Собой вызов. Чо кунем? Мегӯй айсариш кунем? Муҳтарам менеҷер чӣ мегӯй? Не, чӣ субҳоналло. Дальше бра. Не, ма дальше фаҳмидам брам, то есть дальше чӣ хел брам, ма бозиро айсар кунам, бародарҷону, ма нафаҳмидестам. Просто бародаро пага гап чап нашавада, мақсади чизе ҳаст ки ман хостам дар байни шумо ҳал кунам. Худои накунаву накуна пага ягон аврат боша ки баъд бигӯяд ки ман натонистам вардошта, чӣ хел мешава баъд? Баъд иш чӣ кор мекунем? Қонуни бозӣ ҳамин ки бояд бибуроянд гап зананд. Касе ҳаст ки худша нишон додан намехоҳад. Так, ба пеш. О, ҳадди ақал голосовоёмон ответ бита. Биё бародаро, биё хай ягон минути дига местем. Чӣ гуфтем? Биён ягон минути дига бестем бародарҷоно, может чиз кунам. Бародарҷон, акай Рамазон, агар худат ҳозир наброй, мақсад мо дай кардан наметонем дига. Барои бародаро дар инҷа бисёр мо бояд як тай дигаша бигирем, чиз кунем. Бародарҷон, ҳадди ақал бибро як минут бибро ки бигӯ ки ҳамин хел о чиста қабул кун, тамом. Барои ки бозии мо ҳамие ки бояд ки ҳамиҷа биброянд, чиз кунам. Баъд пага намефурам гапи чапи лишний зиёдтӣ шавада. Так, алло, ҳадди ақал бинавис ку. Айсар, айсар. Ангари Алло нигаҳбон боша. Саломат бошем бародарҷоно. Бародаро, хоҳиш мекунам аз шумо ҳозир время худаш соат нигаҳ кунем. Соат 10:26. Бием то чил ждатш кунем, 10 минут ака. Мешавам 10-15 минут ждатш кунем бародарҷоно. Ҳамин 10-15 минут ҳеҷ намерав, 4 сообщение шуморо ман мехонам бародарҷоно, уже халос тамом ҳамин қатӣ. Агар бинем ки нашид бародарои азиз, сразу мегирем як каси дигарро выбор мекунем. Мешава бародаро, розиен? Бародаро мешава, розиен? Не, айсар, алло, сар. Долго. Бародаро, хай биён ина уже 27 шид. 5-6 минут, 5-6 минут бародарҷоно хотя бы айсар сарте. Айсар акай Сайҷон сарш мету мегум ҳадди ақал як 5-6 минут ждатш кунем. Бромад, бромад, на бромад ҳеҷ, ба худо Алло шоҳидай бародаро, Нигаҳ кунед, на дар минҷа занг зестам, Сайдини нависондестай. Но мутаассифона навардоштестай. Барои чӣ намедонам. Дар номерошам занг задам, нашид. Дидесе, бародарҷоно? Охи барои ҳамон қа гуфтесам да, мумкин дар кор боша, ҳамин қадар мақсад мо ҳамин ҳадди ақал барои ҳам қа гуфтим як 10 минут не номра нависонд. Охи агар дар кор мебуд, на фикр мекунам, хотя як голосовой медод, ки ман дар корам, ман гуфтам тамом, гап нест, хай бародармон кор да будастай. Ена, бародарҷоно, нет ответ. Ҳамин як 10 минут. Бародарҷон, агар дар кор бошӣ, ҳадди ақал бинавис, ки дар корам, халос, мо иншоалло ба амри Худо бо хита баъдан связа мебурем, чӣ мекунем. Барое ки бародаро дар инҷа қариб шуморо 700-800 нафар тамошо дорад. Оҳ, нависондестай, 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 бародаро, нависондестай, ина ҳозир. Салом алейкум, брат, салом алейкум, брат, нависонд. Ва алейкум салом, ва алейкум салом, ва алейкум салом, салом алейкум, ва алейкум ассалом, бародарҷон, алейкум салом, бародар, як связа бро. Мега, акаҷон, нишонам натед дар ютуб. Тамом, ман нишонат наметам, бародар, ҳадди ақал барои хидм дар хел ман қати хидат гап занам, бародарҷон, просто хидм қати ма майли дар ютуб ишон наметам, просто дар вех мегирам, ҳадди ақал қатиш овозои бародарора бишнав, бародарҷон. Ака, шарти бозии мо ҳамин буд, ки бояд ишон битем, не ки дар ҳолате ки хайр намедонам, зан ҳастӣ, мард ҳастӣ. Субҳаналлоҳ, чӣ хеле шуд админ. Бародаро, чӣ мегӯен? Бародаро, чӣ мегӯен? Хондестаиш. Боз ман голосовой ма чӣ кунам? Мумкин нест ҳаққи вая. Не, бародаро, мо ягон вай надорем, просто ҳадди ақал бибуре, хай набуре, мо чӣ хел борша чиз мекунем, бародарҷоно? Места куи хеле занг шудану куя бор дигар. Салом алейкум. Мекша. Салом алейкум. Салом алейкум. Алло. Бародар, як овоз таба брор. Акай Рамазон. Ва акай Рамазон. Акай Рамазон, як овоз таба брор, бародар. Нависондеста. Саҳар гап мезанем. Намешава, бародари азиз, саҳар намешава. Бародарои хел намешава. Чиз бояд ки ҷошта бирава. Чӣ мегем, бародаро? Саҳар намешава, бародарҷон, саҳар намешава. Ин мардум медонед чӣ қадар ждат доранд, ин хел намешава, бародарҷон. Биё, шумо зан ҳастен ё ки мард ҳастен? Мара бугӯ. Акай бобоҷон, ҳамиҷа ҳастӣ? Акай бобоҷон, акай бобоҷон, ҳамиҷа ҳастӣ? Акай бобоҷон, бародаро занг зад. Салому алайкум. Ака, сози хуби, саломатӣ хуб? Алҳамдулилла. Шер нар чӣ ба намебуроед связда? Чӣ ба чо кардай? Алҳамдулилла, нафаҳмидум, ака. Ҳозир метонем хел гап зада? Шернар метони хита ишон дода ҳамиҷа приз табридагӣ бародарҷон, мақсад приз тарои кан ҳамиҷа бародаро 1000 нафар тамошо дора шернар. Чӣ ба? Бача ҳеҷ ко намекуна, просто ихта ишон те тамом. Э? Москвара дар куҷо ши? Тарафҳои куҷо? Ҳам тарафҳои Москва даи? Ватана куҷо ши шеринар? Ай московский, а бача сагрои московский хеле изокаш нестанд, ту хеле тари изокаш. Тавал чанди брат? 93. Тавал 93. Тамом шеринар мо хита мақсад ягон заставид намекунем ки бибро болои экран ягон чиз намекунем бародарҷон. Ало баракат та тамом гап нест. Бародаро чӣ мегӯен? Ака буромад сиязда. О, бародарҷон чӣ гуфтани? Ҳам бародарора чӣ гуфтани шеринар? Як салом, овозат беҳад безебо меса. Як салом алейкум ки бародаро қат шеринар. Салом алейкум ҳамаи бародаро. О, ами бугу ки ами бирида ами бачо бугу хай на маем бугу хай бугу ки хай изо мекашем охи шеринар. Нафаҳмидам. Нафаҳмидам бародар. Чӣ меазби? Э шеринар. Овозат беҳад безебо местай. Биё дар номрош занг занем. Оз дар номрош занг занем. Ака та ҳами телефон та бикиш як гирён ки беҳад овозаш безебай. Ҳа? Я бикиш гирёниш ка айсар шеринар майли? Хоб акаҷон, хоб. Оз як перезагрузка мекунам бародаро чӣ мекунам. Бародаро дар ҳамиҷа 13-14 ҳазор да борай бародарҷоно. Ҳар падарка гирифтагием мақсад бародарҷоно. Мо ҳамин хел таслим гирифтем ки ҳамин бародаро да дода шава. Барои ҳам қадар шерои нар аз аввал гуфтем. Ман дина гуфта будам, имрӯз ина омадам. Хай ки изо мекашад. Чӣ кор кунем бародарҷоно? Хай чӣ гап надорам. Чӣ бозӣ боша? Шаҳрия нигаҳ кунем бародаро, хоҳаро. Просто подписаться мекунен, лайк мемонен, ҳамин болои экран да ду бор се бор мезанӣ, худаш лайк меояд. Лайк меояд. Ма мисол ина падаркара диден? Диден бародарҷоно? Ина падаркаш, ана падаркаи бародарай, ҳамин хел падарка кадом бародаре да ки ман ҳаминҷа вибр мекунам, кадомишда ки ғалтид, просто падаркаша метиҳем. Бародарҷоно духи дорад. Ина китоби духи дорад, китоби Қуръон дорад, мақсад ҷойнамози беҳтарин ҷойнамоз дорад. Бо як намуди дига калонкае ки мақсад мехона, сураҳои Қуръона мехона, ин намудша дорад. Бисёр чизо ҳам бародарҷонам. Салому алейкум, мобайл лангари созӣ ака. Ай дидорат хела шудем. Саломат бошӣ Умед бародарҷон, саломат бошен. Зинда бошӣ бародар, саломат бошӣ. Чӣ ба ино хела? Мегӯяд духиамро дар кисиё чат бизан. Бародар, иншоалло ба амра Худо парво накард. Эй ҷура, пага дидӣ ки Мурдӣ, марг омад, намегӯяд ки ту чӣ кор кардӣ, чӣ ба ӯра душмон кардӣ. Парво накун, бародари азиз. Ин дунё бесоҳиб нест. Ин дунё бесоҳиб нест. Ин дунё дунёи падари ман нест, дунёи модари ман нест. Ин дунё дунёи Парвардигор аст. Бародаро, китобҳои Қуръона дидем, падаришни бародарҷону. Беҳтарин китобҳои Қуръона. Золотой свеча дидем. Ена. Инамуча дидем. Инамуча дидем, бародарҷону. Ана ҳаст инамудаш. Дидем, бародарҷону, метонен мақсад заказ кунем, бародарҷону. Ва бародаро, бародар як бор дига занг мезанам. Бо намебардора охир. Бо намебардора, бародаро, субҳаналлоҳ, намедонам. Алло. Алло. Ака, сози хуби, саломатӣ хуб аст? Миша, хуб ака. Э, шери нари ҳамадонӣ. Аба ча мембре май зангзанӣ та намебардорӣ? Дар кори, дар ҷои? Не, кор не, хона даб не, на бурумам, гап забра. Сози охир, бародарҷон, бридагӣ, WhatsApp да нависондем. Ин ҳамин номрора дидӣ? Ан ҳамин номро да занг мезанӣ, пага адресота мегӯӣ, шери нар подарката роӣ мекунад, қабулш кун. Может, почта боша, ягон чиз боша, бародаро ҳама тамошо дорад. Чиз гуфтан? Як салом алейкум ки бародаро хати. Бародаро да салом алейкум. Штаним ха зинда бошанд. Гап нест, шеринар. Алло, баракат та, шеринар. Тамом. Шеринар, саҳар связда меброянад. Саҳар связда меброянад, адрес ҳамети. Агар ту дар Москваи? Агар дар Москва боша, ҳамиҷа меги хидмон дар Москваи мо як қадамай. Ё ки мезанем, ё мегириш як сара, бепарво. Хоб, раҷо, худо нигаҳбонат боша. Хоб, раҳмат. Номерош дая. 41 44. Бо аму худат боша. Тамом. Шерои нар, шаб ба хайр, ҳамдиёрон, шаб ба хайр. Барои чӣ риша гирифтӣ? Бародарҷоно, риша барои дакмин кардан. Дакмин кардистам барои ҳамқа. Бозӣ тамом шуд, бародарҷоно. Ҳо, бозӣ тамом шуд. Худо нигаҳбонтон, дар амони Аллоҳ бошен. Як ҷаҳон ташаккур. Аллоҳи меҳрубон дар умру ҷонтон баракат бита. Бародаро, пага эфира смела ждат кунем, ки пага грандиозни бозиай. Нигаҳ кунем, бародарҷоно. Пага грандиозни бозиай. Ана мо, бародарҷоно, ба таслим гирифтем, ки мақсад ҳозир кор буро ки ҳамин хел ки нақс ки шава, бародарҷоно, ҳар ҳафтае як телефон, як телефон чӣ хеле ки эфир кардем, ин ҳамин хел мегӯем то бародарои азиз, як телефон, як телефон подарка карда мешава. Чӣ хеле ки тӯҳфаро дидем, бо ҳамин хел тӯҳфа подарка карда мешава. Шумо ҳеҷ кор намекунем, бародаро. Просто ҳамин телефонро дидӣ, ҳамин телефон та мегирӣ, болои экранда як бор, ду бор мезанӣ, яъне ки лайк меояд дар ҳамин чӣ. Халос, ин ҳамин қадар чиз шероина. Худо нигаҳбонтон. Ҳа, соати чанда эфир? Бародаро, ма соатша мегумтон дар телеграмам. Дар телеграмам, бародарҷоно, бинависонед, худо хоҳад ма соатша иншолло ба амраи худо мегум. Соатша ҳама тарафа мегум. Э бача, ҳамин любой тамон телефонмона мегирем, як медроем, мебуроем ҳамин хел. Барое ки ӯ бародар бояд аз Питер биёя, аз Питер ки омад, расчёт мегирем соатҳои 4-5. Не ки агар аз Питер ки наёмад, бародарҷоно, как всегда ҳамин соатҳои 8 мо дар эфирем, худо хоҳад, иншолло ба амраи худо. Разни время мешавада, барои ҳам қадар телеграма ҳамин пайгирӣ кунед, худо хоҳад, бародарҷоно, шумо моро дайров карда метавонед. Мо вақте ки биромадем, сразу видеоро дар телеграма мепартоем. Шумо аз он ҷо метавонед, ки бидурен. Худо ҳофиз, бародарҷоно, дар амони Аллоҳ бошед. Номрое ки мо мондем, номрои магазин, бародарҷоно, номрои магазин да метавонед, ки любое время занг бизанен. Бародароеда, ки аз магазин чӣ чизи дар кор мешавад, ки хоҳаро да, як бори дигар номроро такрор мекунем: 926 856 14 15. Ва бародарое ки айни ҳол нависондестен, айни ҳол чиз кардестен, бародарҷоно, телефон соҳибаш усубеста худаш шалпаршед. Насиб боша, айпага ҳуй мекунем, ҳамаи сообщениётона ҷавоб метем. Ва бародарое ки харид мекунанд аз ин ҷо, барои онора духи тӯҳфа карда мешава. Ай падаркоша мебинен да, бародарҷоно, худтон кайф мекунен. Худо нигаҳбонтон, Алло баракатонта.